биё хоҳарҷон. Ассалом агаҷон. Алайкум барсалом. Ман ҳамроҳи шавҳарам ҷанг карда омадам. Чӣ? Ҷанг шуда омадӣ? Ягон касро пурсида ба ин хона омадӣ? Намехоҳам қадаи зиндагӣ кунам. Напурсидӣ? Маро гӯш кун. Агар меҳмонӣ ба хонаи ман омада бошӣ, марҳамат, даро як пиёла чой нӯшида, боз баромада аз паси зиндагӣ ача. вақте ки ҳурмату иззати шавҳар ва падару модари шавҳаратро надошта ба ин хона меоӣ, барои ту ҷонест. мана гӯш бизанак. агар дарояд як пиёла чой карда, баъд аз он ҷавобаш ти аз паси зиндагӣ шавад. ҳақиқат талх аст.